Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 6 апрели соли 2022 1000 рубл 149 сомониву 20 дирам бо курси давлатӣ ва 148 сомониву 70 дирам бо курси интиқолӣ маблағ, $100 1250 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 85 000 сомонӣ сар мешаванд ва дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе ду хонага бо нархи ҳамагӣ 180 000 сомонӣ ҳастак, хонаи рақами 12 ва боз яктаи дигар ду хонага ремонтош хатӣ бо нархи ҳамагӣ 215 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳастак ва дигар вариантҳои арзон, вариантҳои беҳтарин аз дигар шаҳру ноҳияҳо бисёре. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои байро реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар кор аед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. саршавии навор як эълони 30 секунда дӯстони азиз, баъд видеомона давом медиҳем. мошини фурӯшӣ Mercedes ML 320 W163 тюнинг Brabus дӯстони гиромӣ, соли барориш 2002, мотор 3.2, газ бензин, коробка автомат, полный привод мебошад. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. аккумулятор нав, баллоносоз, обогрев сиденьев, хадавои соз, мотор, коробка 100%. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. алишам мешавад бо мошини арзонтар боша ё ин ки такси боша. савдо дар пеши мошин. нархаш 69 000 сомонӣ. барои харидорҳои аниқ савдои хуб мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom.tj гап занем. мо бошо навормона давом медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Абдиавазов. 4 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 кат, кухни, баня, коридор дар дарунаш мебошад. свет дорад, гирди хона маҳкам кардагӣ нест. нархаш 85 000 сомонӣ. бо камтаракша мезгарам, мегӯяд соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ҳар ду рақам имо WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пешина Калхозобод. 3 дар хона, 1 веранд, 2.5 сотиқ замин мебошад. боз сарай, баня дорад. хонаҳо барак мебошанд. нархаш 150 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. адрес Шодиёна, кӯчаи ба номи Ҳамдамов, М13 хонаи 3. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Табачка, кӯчаи Навбаҳор, назди боғи Челонҳо қарор дорад. ҳавле аз 3 сотиқ иборат буда, як хона бо калидораш пурра сохта шуда, ремонти миёна низ дорад. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона беримон мебошад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷат низ дорад. хона бо ғишти пухта сохта шудааст. тақрибан боз 400 ғишти пухта туҳфа медиҳем, мегӯяд соҳибаш. ошхона бо ҳаммом низ бо ғишти пухта сохта шудааст. дару тиреза пластикӣ мебошад, гирдаш забор гирифта шудааст. дарвоза низ дорад. нархаш $26 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, агар харидори аниқ бошад, боз маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибаш. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Повороти Ленинград. 4 дар хона ва 4 сотиқ замин дорад. дар наздаш мактаб ва масҷид, хулас ҷош ҷои хубай. ремонтуш миёна мебошад. нархаш 390 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд ва ба духонагаам иваз мешавад дар шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони азиз. ва хотиррасон мекунем ки Повороти Ленингради ноҳияи Рудакӣ на он қадар дур аз мости 46 микрорайон мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Шоҳанбарӣ. 5 дар хона, 7 сотиқ замин, ошхона алоҳида, кухни алоҳида, душ,
даруни хона дорад. Оғулам ҳаст. Ҳам алишӣ ва ҳам фурӯшӣ мебошад. Алиш мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 250 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, ҳамин хонара махсус алоҳида видеошам ҳастаг силкаша дар комментария мемонум. марҳамат, кадомида интересне дар тамошо кунад. нархш 780 000 сомонӣ буд, 750 000 сомонӣ шуд. чӯбаки соҳибуҷа срочна сум дар курай. 2 сотиқ замин, 4 дар хона ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулпарвар. ҳамагӣ 500 метр то раҳи калона мебошад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон. нархш 750 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дӯстони азиз, $60,000 мешавад. срочна фурӯшия ва мошин қатъиам алиш мешавад болои пул дошавад. хулас ки дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен, хона ремонти бениҳоят хуб дорад, шаршараам дорад, магазин ҳам ҳамчун бонус дорад. дар ҳамин набори алоҳидаш ҳамаша хушрагак фаҳмондагӣ нишон додагем. марҳамат, дар омада тамошо кунед дӯстони азиз. гуфти гапҳо фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Дарёбод, пушти гипраземи шаҳри Душанбе мебошад. 3 сотиқ замин, 4 дар хона. нархаш $21,000 боз арзон мешавад. документош 100% дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. чӣ хеле ки мебинед, хона беремон мебошад. аз номи канали Dom DJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун. дӯстони азиз, мутаассифона сурatoш нестак, барои ҳамин сурати Ҷайҳуна мондум. дар 10 сотиқ замин, 3 дар хонаи 5x3, якта кухни 3x640, як аловхона 3x8, туалет ба семен блок кардагиай, 6 дарахт шинондагӣ. нархш 180 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. гирди замин маҳкам нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап дорам дӯстони гиромӣ. 3 дар хонаи тайёр одам зиндагӣ дорад. аловхона ба як кухниш дар муждай. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, пушти 7 ахтар. дӯстони азиз, ҳамин ҳавлиам навори алоҳидаша дорем, силкаш дар комментария ҳастаг. нархш 800 000 сомонӣ буд, 780 000 сомонӣ шудагиай. ва дӯстони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки ҳама хариду фурӯш бо сомониай ва имина нархи сомониша нигоҳ карда хонара бихарен. чӯбаки ҳозир хито медонем, курс бозӣ кардестай. марҳамат, 2 сотиқ замин, 2 этажа ҳавлӣ плюс такхона, падвалаш полни ремонт кардагиай, 3 этажам ҳисоб карда мешавад. 7 дар хона, 2 ҳоҷатхона бо ҳамом, дарунӣ ва берунӣ, кухнӣ ва ошхона. ҳама хонаҳо таъмири аврупоӣ доранд. баландии потолокҳо 3 метр мебошад. масоҳати ҳар як ошёна 70 метри квадратӣ, масоҳати умумии бино 210 метри квадратӣ. такхонаам таъмири аврупоӣ дорад. марҳамат дӯстони гиромӣ, свет ва об ҳамавақта, ҳуҷҷатҳо 100%. суроға пушти маркази савдои 7 ахтар назди бозори Корвон, тақрибан 200 метр то бозори Корвон ва 150 метр то раҳи Калона. бо транспортам ягон мушкилӣ нест. нархш 780 000 сомонӣ бо савдо мешавад. алиш ё ин ки кредит намешавад, фақат фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. соҳибуш мегӯяд ки дар ҳолати хуб қарор дорад. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ. қарор дорад дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. бо савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар цоколни этаж. цоколни этаж, кадоме надонад, ин таги якумошонаи бинои новостройка мебошад. полу падвалаш мегани, хеле майдача трезача дорад. як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ
бе ремонт мебошад, қарор аст дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҳоло документҳо шартномавӣ, шкатур ва электрикӣ шудагӣ боз савдо мешавад. қарор аст дар наздикии мактаби президентӣ. нархаш 109 000 сомонӣ боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои навастройка. хона чихеле ки мебинем пад аббои тайёр кардагиан, соҳибуш мегӯяд ки сохтмон баъди 2 моҳ тайёр мешавад. поёни корвон дар ҷойгир аст, кӯчаи Графзавод, назди роҳи Калон, назди поликлиника ва бозорча. нархаш 180 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар пештари Хурхонтепа. як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар нихи лави раҳи Калон қарор дорад. замини назди ҳавлигӣ ҳам дорад. нархаш 165 000 сомонӣ савдо дорад. дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе боз як духонагаи дигар аст ки нархаш 215 000 сомонӣ мебошад ва таъмир дорад. ҳозир камтар пас нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонага бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Борбад 7 шаҳри Бухтар. нархаш 230 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои навастройка. хона ремонт дорад, соҳибуш мегӯяд ки евроремонт, захади иживӣ, дом ду этажае. адрес аз бозори Дехқон, яъне аз бозори Гипразем 400 метр мебошад. свет ва обуш алоҳида, дом барои зиндагӣ тайёрай, мегӯяд соҳибуш. нархаш 215 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. як хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 9 шонаи бинои навастройка. хона бе ремонт, яъне коробка мебошад, лекин худи дом тайёр аст. ремонт карда даромада зиндагӣ мекунӣ. боз арзон мешавад. нархаш 215 000 сомонӣ иваз ҳам мешавад. рақамои соҳибуш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи коммунизм, 10 сотиқ замин, 4 дар хона, калидори 8 метра дорад. хишти пухтакати сохтагианд, ремонт кардагиай, торуш маналид. алов хона, кладовка, баня ҳаста, гирдиш маҳкам мебошад. нархаш 195 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. рақамои соҳиби хона дар рӯи экран. ва ин буд охиронд хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.